дар нахустин рӯзи чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо ки дар пойтахти маҷористон шаҳри будапешт ҷараён дорад, тоҷикистонро Шукрона Қарчиева дар вазни то 48 килограмм муаррифӣ намуд. дар даври аввал Шукрона бо варзишгари ҷопонӣ Вакана Кога нерӯ санҷида, дар сонияҳои аввали рақобат пас аз як ҳамлаи номуваффақи Шукрона, ҷудокорбонуи кишвари Ҷопон тавонист рақобатро ба бахши неваза яъне кор дар замин гузаронад ва бо иҷрои осаикоми ғолиб шавад. бо ҳамин ҳунарнамоии Қарчиева дар чемпионати ҷаҳон 2021 хотима ёфт. медалҳои биринҷиро дар ин вазн Мунхбат Уранцецек аз Муғулистон ва Ҷулия Фиҷероа аз Испания соҳиб шуданд. Вакана Когае ки Шукронаи моро шикаст дод, мақоми дуюмро ба даст овард. медали тилло насиби Нацуми Цунодаи ҷопонӣ гардид. дар вазни 60 килограмм миёни мардон варзишгари рус Яго Абуладзе ки таҳти парчами Федератсияи байналмилалии ҷудо ҳунарнамоӣ кард, бар ҳамаи ҳарифони худ зафар ёфта ба финал баромад. дар сабқати ниҳоӣ Яго бо ҷудочии Қазоқистон Гусман Қирғизбоев ба татамӣ баромада даст боло шуд ва қаҳрамони ҷаҳон дар соли 2021 гардид. Каромат Ҳусейнов аз Озарбойҷон ва Каригос Франсиско аз Испания медалҳои биринҷиро соҳиб шуданд. дар рӯзи дуюми мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳон яъне 7 июн тоҷикистонро Шаҳбоз Саидабуроров дар вазни 66 кило намояндагӣ мекунад. Шаҳбоз дар даври аввал бо Мурад Чопанови рус нерӯ месанҷад. ҷараёни қувваозмоиҳоро телевизиони варзиш мустақиман манзури бинандагон мегардонад.